ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал боди хатар видеонаворо то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2106 сар шудагӣ то BMW X6 мебошад ки мошинҳои шумо мекофтед дар ҳамин ҷо ҳаст. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, обуна шава. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад ки Lexus соли барояш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Москва, Зеленоград. Объем мотораш 4-6 литрае ки сӯзишвориш бензинай. Коробка передач автоматика, нархаш 750 000 рублай. мошин рангаш сиёҳ аст, кузаш сидан аст. чӣ хеле ки мебинед, салонаш кожаай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видео лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Opel Astra G соли барояш 1998 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон Ғафуров. объем мотораш 1.6 литрае ки сӯзишвориш бензинай. коробка передач механика, нархаш 24 000 сомоние ки ба рубл бигардонем 153 000 рубл мешавад. мошин растамошка кардагӣ неста. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Daewoo Espera соли барояш 1996 мебошад. дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.8 литрае ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика, нархаш 7000 сомоние. ба рубл бигардонем 44 700 рубл мешавад. мошин рангаш сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. мошин камтарак кор дорад. документош то сентябри 2020 мебошад. боз алишия мебошад ки агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум мошини фурӯшии мо мебошад. ин танкен аст ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархаш 7000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 44 700 рубл мебошад. ранги мошин сафед аст. мошин на ходуай срочно фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтан сум дакор шуда барои ҳамқа мефурӯшанд. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Toyota Land Cruiser Prado соли барояш 2011 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 4.0 литрае ки сӯзишвориш бензин газай. коробка передач механика, нархаш 249 000 сомонӣ мебошад ки ранги мошин сафед аст, кузаш кожаи сафед. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед, боз срочно фурӯхта мешавад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва дар канал обуна шуданро фаромӯш насозед. касоне ки обуна шудагӣ неста, и лайк мондагӣ неста, лайка баҷиқа. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. шашум Chevrolet Camera соли барояш 2010 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Хуҷанд.
авио мотор 3-6 литраи сӯзишвори бензинай. Коробка передач автоматикае ки нархаш 110 000 сомонӣ мешавад ки пробегаш 136 000 километр аст. ранги мошин спортиву низар кардагиай. кузаш седан мебошад дадарай. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. агар харидори конкрет набошед расамошка кардагӣ нестад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум, хондаи портер дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. нархаш 55 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 351 000 рубл мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. камгаштагиай айвагон гирифтагианд. документош то моҳи сентябри 2020 мебошад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед. ҳаштум, BMW X6 соли барояш 2010 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри душанбе. авио мотораш 3.0 литрае ки сӯзишвориш дизелай. коробка передач автоматикай. нархаш 199 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ҳамаи наварода дорад. 4 баллони нав камера дорад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Audi 4 соли барояш 1997 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар гисар. авио мотораш 1.8 литраи сӯзишвори бензинай. коробка передач механикай. нархаш 28 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 179 000 рубл мебошад. ранги мошин сиёҳ аст. кузаш седан мебошад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, ВАЗ 2106 соли барояш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар рашт. авио мотораш 0.6 литрае ки сӯзишвори бензинай. коробка передач механикай. нархаш 4500 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 28 700 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ёздаҳум, Toyota Camry соли барояш 2018 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авио мотораш 5 литрай. сӯзишвориш бензинай. коробка передач автоматикай. нархаш 255 000 сомонӣ мебошад ки пробегаш 24 000 километр аст. ранги мошин сафед аст. кузаш седан. салонаш кожни сирх. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, американкай. нархи охири мошин дар назди мошин. агар харидори конкрет набошед рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дувоздаҳум, Chevrolet Cruze соли барояш 2013 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. авио мотораш 1.8 литрай. сӯзишвори бензин газай. коробка передач автоматикай. нархаш 93 000 сомонӣ мебошад ки ба рубл бигардонем 594 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. истеҳсоли Корея мебошад ки мултирулай. сидени обогрев мебошад. задни камера дорад. боз
боз савдо карда мешавад дар пеши мошин. салонаш кожа. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 13. Opel Sedan соли бароишаш 1993 мебошад, ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объём-мотораш 1.6 литрай, сӯзишворӣ бензинай, коробка пердач механикае, ки нархаш 22 000 сомонӣ мебошад. ба рубл бигардонем 140 000 рубл мебошад. мошин рангаш сербиристия, кузаш Sedan. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 14. Lada Priora соли бароишаш 2008 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём-мотораш 1.6 литрай, сӯзишворӣ бензинай, коробка пердач механикае, нархаш 36 500 сомонӣ мебошад, ки ба рубл бигардонед 233 000 рубл мешавад. мошина рангаш сиёҳ мебошад, кузаш хачибекай, полни фулай, кондисионераш 100% кор мекунад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. Сарбаланду хонаобод бошед.